мо дар душанбе ҳастем, шаҳре ки дар набзи худ ҳам садои шаҳр аст, ҳам нафаси кӯҳ. истиқболи гарму самимӣ, фазои ором ва макони бароҳат, интихоби бештар. агар имкон бошад моро назди анамон ошпаз роҳнамоӣ намоед. Ассалому алайкум, мондаҳои кор. این سوپ فرل است. бисёр зебо. шиносоӣ бо санъати таомпазӣ. акнун лаҳзае фаро расид ки мо ин хӯришҳоро бичашем. чунин мегӯем ки шунидан кай бад монанди чашидан. беҳтараш худ биёед бичашед. рӯзҳои наздик лоиҳаи ҷадиди телевизиони сайёҳӣ ва ҳунарҳои мардумӣ «Гастро-тур».